Салом, дӯстони азиз. Инак буд як дастрафти нави мо ба шаҳри Исфара, ки ба тарабхонаи Навгилем. Дӯстони азиз, шумоам метавонед ҳамин гуна ба мо фармоиш диҳед: 98 858 39 39. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. Рафтем, видеоро то охир тамошо кунед. Он бигем, арӯсу шаҳи дунё шумоед, ба ҳусну ишқ беҳамто шумоед, аз ин бартар мақоме нест дигар. Аъзамҷон, Наргисхон, давоми Одаму Ҳавво шумоед. Дӯстони азизу арҷманд, воқеан ҳам арӯсу домоди никӯбахти мо давоми Одаму Ҳавво ҳастанд, чун ин шом шоми муродашон аст. Беҳтарин тӯҳфаҳо, беҳтарин таманниётҳои самимона баҳри ин ҷуфти зебо иҳдо мешавад. Ман ин дам арӯсу домоди никӯбахтамонро муборакбод мегӯям аз номи як зумра хешону пайвандонашон, ки ин лаҳзаҳо дар мусофират дар Федератсияи Русия, аз ҷумла дар шаҳри Пенза қарор доранд. Аъзамҷон, бори дигар ман шуморо табрик мегӯям аз номи хола ва тағоҳои азизатон, аз ҷумла аз номи Оростахон, Шавқатҷон ва Хуршедҷон. Хола ва тағоҳои азизатон баҳри шумо рӯзгори хушу хуррами ободи ошиқонаро таманно мекунем. Холаи азизи шумо, тағоҳои азизи шумо аз шаҳри Пенза истода ба Санҷар Медиа муроҷиат намуданд, то ин ки як сюрпризи тӯёна баҳри шумо ҳадя созанд. Ҳоло баҳри муборакбоди ҳардуи шумоён персонажҳои афсонавӣ, хирсакҳои зебо барои табрикот омодаанд аз Санҷар Медиа. Ман ба саҳна таклифашон мекунам. Марҳамат, марҳамат.